ассалому алайкум атон зиндаи саломат хонобу сарбаланд бошед. Ин видеои ман барои ҳамдардии тоҷинисо Саид ва актрисаи зиндаёди тоҷик. Он касро ман мешинохтам, дар зиндагиашон дидагӣ будам. Он кас 9 марти 2026 дар синни 73 солагӣ аз дунё гузаштанд. 11 октябр соли 1953 дар Муминобод ба дунё омада буданду, лекин дар шаҳри Душанбе аз дунё гузаштанд. Инчунин ба номи он кас ман дуо кардам ва хатми Қуръон ба номашон иншоалло ки кардагиам ба номашон ва инчунин ба наздикони ин кас ва ба аҳл оилаашон ва ҳама он нафароне ки тоҷинисо Саидоваро мешиносед, ҳамдардиамро ман баён мекунам. ҳамдардии маро қабул кунед ва барои ҳамаи хешовандонаш, наздиконашу, шиносонашон, он мухлисонаш сабри ҷамилро таманно мекунам. ман бо ҳамроҳии тоҷинисо Саидова соли 2016 ба чӣ мегӯянд осоишгоҳи хоҷа Обигар рафта будем. Якҷоя 5 рӯз мо дар он истироҳат карда будем бо ҳамроҳии ҳамин раҳматии зиндаёди тоҷинисо Саидова. чӣ гуна шуд? Духтарашон гуфтанд ки модарамро мехоҳем ба осоишгоҳ бифиристем. бахшиш леки як нафаре бошад бо ҳамроҳияш равам 5 рӯза. ман гуфтам ман мехоҳам равам, леки духтарчамро бо як кас бояд монда равам. дар осоишгоҳ кӯдаконро қабул наметунам, кӯдакҳои то мактабхонро намекардам амсолҳо. баъд гуфтанд ки духтаратонро бо духтари ман биёред, омӯхта шаванд, одат кунанд. истанду ман нигоҳ мекунам, шумо бо ҳамроҳии модари ман равед. гуфтам майли, духтарчаи маро ба калак гирифтанд, духтари ҳамин раҳматии тоҷинисо Саидова, баҳри нисо, агар маро дида истода бошад. духтарчаи маро гирифтам, бо ҳамроҳии духтарашон нигоҳ кардам. 5 рӯз ман бо ҳамроҳии тоҷинисо Саида ба осоишгоҳи ҳамин чӣ рафтем, хоҷа Обигар 5 рӯз онҷо истироҳат кардем ва омадем. ва онҷо бо дигар актрисаҳои тоҷик инчунин ман шинос шудам. хеле вай шудем, ҳамсӯҳбат шудем, сухан гуфтем, чӣ мегӯянд, муошират кардем бо ҳамдигар. барои ҳамин гуфтаниам бори дигар ба наздикон ва хештаборони тоҷинисо Саидова худованд раҳматашон кунад, шоистаи ҷаннаташон иншоалло аллоҳ таоло карда бошанд ва иншоалло ки дар ҳаққашон ман дуо кардам ва хатми Қуръон барояшон кардам, ба номашон кардам, барои он ки ман он касро дида будам ва мешинохтам. ва инчунин ба наздиконашон бори дигар ба хештабор, ба ҳамкоронашон, ҳамсватонашон, ҳамватанони азиз, ба ҳама он нафароне ки мухлисони ҳамин тоҷинисо Саидова буданд, ҳамдардиамро баён мекунам ва барои ҳамаатон ва ба худам инчунин сабри ҷамилро таманно мекунам ки аллоҳ таоло барои ҳамаамон сабри ҷамил диҳад. ки ман мешинохтам тоҷинисо Саидоваро, зиндагиаш бо он кас дар осоишгоҳ мо 5 рӯз истироҳат кардем ва чанд маротиба дигар ба хонаашон ба меҳмонӣ рафтагӣ будам. бале, ҳамсӯҳбат шудагӣ будам бо тоҷинисо Саидова. касро ман зиёд дӯст медоштам ба хотири аллоҳ таоло ва зиёд зани хиратманду хоксору софдилу одил буданд он кас. бале, ин гуна инсонҳо дар асри мо мумкин ки аз 10% 1% монда бошад. бале, якта инҳо аз дунё рафта истоданд ба монанди Мунира Ҳакимова зиндаёд. худо раҳматашон кунад, шоиста ҷаннат кунад иншоалло ҳамдардии манро. вале бо барои Мунира Ҳакимова бо як видео ҷудогона мекунам. инчунин зиндаёд бошанд иншоалло, ҳамаашон зиндаёд ҳастанд ва мо дуогӯ ҳастем иншоалло. бори дигар ҳамдардиамро ба ҳамаи наздикон аҳлу оилаи тоҷинисо Саидова баён мекунам. ҳамдардии маро қабул кунед ва ҷояшон ҷаннати фирдавс бошад. ман дуо ҳастам, дуо кардам дар ҳаққашон ва хатми Қуръон барояшон кардам иншоалло. ва ҳамеша ҳамаатон аз аллоҳ таоло сабри ҷамилро таманно мекунам. ва шумо инчунин тамошобинони ман дар ҳамин комментарӣ дар ҳаққи ҳамаи касое ки ман видео карда истодам дуои хайр кунеду фақат сухани хуб гӯед, дуои хайр кунед, фақат дуои хайр кунед. хоб ҷояшон ҷаннат бошад ва сабри ҷамил барои ҳама наздиконашон, хештаборонашон ва мухлисонашон дар роҳи аллоҳ таоло таманно дорам. Амин я раббал аламин.